дар ноҳияи Фархор то имрӯз мувофиқи нақша дар майдони 17255 гектар кишти зироати кишоварзӣ гузаронида шудааст. Барои самаранок истифода бурдани ҳар як қитъа замини корами обӣ ва гирифтани аз 2 то 3 ҳосил, имсол кишоварзони ноҳия ният доранд ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 8349 гектар кишти такрорӣ гузаронанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи Фархор майдони умумии хоҷагии Ёрасон 899 гектар ва қидаҳои назди ҳавлигии сокинон 3167 гектарро ташкил медиҳад. барои оқилонаю самаранок истифода бурдани ҳар як қида замини кӯрами обӣ, таъмини эҳтиёҷоти сокинон бо маводи ғизоӣ, фаровонии бозори истеъмолӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ, имсол мувофиқи дурнамо дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия бояд дар майдони 17160 гектар кишти зироатҳо гузаронида шавад, ки то имрӯз иҷрои ин нақша 17155 гектарро ташкил медиҳад. аз ҷумла то ин давра дар майдони 952 гектар кишти сабзавот, 317 гектар ғалалӯбиёгӣ, 692 гектар полезӣ, 222 гектар картошка ва 454 гектар кишти пиёз гузаронида шуда, дар давоми 3 моҳи аввали соли равон аз ин ҳисоб ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 31 млн 236 000 сомонӣ расонида шудааст, ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 377 000 сомонӣ зиёд мебошад. ба андешаи масъулин бештари ин маҳсулот аз хоҷагиҳои ёрасони аҳолӣ ва ташкили гармхонаҳо дар қидаҳои назди ҳавлигӣ истеҳсол гардидааст. дар ҷамъияти деҳоти деҳқонариқ ва зафари ноҳия сокинон дар баробари ташкили чунин гармхонаҳо ҳамзамон аз заминҳои назди ҳавлигии хеш низ 2-3 ҳосил ва даромади хуби иқтисодӣ ба даст меоранд. дар ҷамъияти деҳоти деҳқонариқ ноҳияи Фархор 2460 гектар замин кора мебошад. сокинони ҷамъияти деҳоти мо имкон доранд ки аз ҳамин заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои ёрасон 2-3 ҳосил киш карда гиранд. дар ҷамъияти деҳоти зафар бошад сокинон зироатҳои сабзавотиро дар қидаҳои назди ҳавлигӣ ва кишти картошкаю пиёз ва ғалалӯбиёгиро асосан дар заминҳои хоҷагии ёрасон зиёд карда дар ин замина дурнамои кишти баҳориро пурра иҷро намуданд. дар ҷамъияти деҳоти зафари ноҳияи Фархор майдони умумии заминҳои корами ба 2796 гектар ки аз ин 1670 гектараш заминҳои корами обӣ мебошад. аз ин миқдор 1535 гектар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ, зиёда аз 270 гектар заминҳои назди ҳавлигӣ мебошад. имсол дар ҷамъияти зафар мувофиқи дурнамо 24 гектар картошка, 30 гектар пиёз, 35 гектар сабзавот кишт гузаронда шуд. айни замон дар хоҷагии деҳқонии Қиматулло мо қарор дорем ки дар майдони 1 гектар кишти картошка гузаронда шудааст. дар ноҳия қидаҳои назди ҳавлигӣ назди аксар ташкилоти муассисаи низ самаранок истифода бурда мешавад. аз ҷумла айни ҳол дар хоҷагии ёрасони қариб 30 муассисаи таълимӣ, хонаи бачагон ва 6 муассисаи томактабӣ кишти картошка, сабзавот, ғалалӯбиёгӣ ва дар назди мактаби рақами 5 бошад. дар баробари номгӯи зироатҳои зикршуда аз ҳисоби заминҳои солҳо бекорхобида дар майдони 1,5 гектар кишти чигит гузаронида шудааст. вазъияти ҷаҳони имрӯза бори дигар дурустӣ ва ҳаётан муҳим будани таъкидҳои пайдарпай ва чандин солаи сарвари муаззими кишвари Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмонро собит карда истодаанд. яке аз он дастурҳо захира кардани хӯрокворӣ ва таъмини амнияти хӯроквории аҳолӣ буд, ки бевосита ба истифода фарҳанг ва маданияти истифодаи замини зар, замини кишт, чарогоҳ ва дигар навъи заминҳо вобастагии қавӣ дошт. имрӯз ин зарурият ҳамагонро маҷбур мекунанд ки барои самаранок истифода бурдани замин, аз заминҳо гирифтани чанд ҳосил, бо маданияти баланд истифода бурдани ҳар ваҷаб замини кишт тамоми қувва, маҳорат ва дониши худро истифода баранд. таъмини амнияти озиқаворӣ дар вазъияти ҳозира пеш аз ҳама ба меҳнати ҳамаи мо хурду калон сокинони мамлакат вобастагӣ дорад. барои пурсамар истифода бурдани заминҳои корами обӣ ва гирифтани 2-3 ҳосил, имсол дар ноҳия мувофиқи дурнамо баъди ҷамъоварии ҳосили ғалла, сабзавоти барвақтӣ, картошкаю пиёз ва дигар номгӯи зироатҳои асосӣ бояд дар майдони 8349 гектар, аз ҷумла дар бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ дар майдони 5158 гектар, дар хоҷагиҳои ёрасон ва қидаҳои назди ҳавлигии сокинон дар майдони 3091 гектар кишти такрорӣ гузаронида шавад, ки ин рақам нисбат ба соли гузашта қариб 3000 гектар зиёд мебошад.